Салом алейкум. Ва алейкум салом. Хта муарифи ку. Лерик. Чо кади Лерик? Месози хуби ака саломатиоцос. Шукр Раҳмат коро чӣ хе? Шукрнаи худо пештабиҳои шумо там гап нест. Раҳмат диди батлора? Батлора тамошо кардам. Батли кира тамошо кардам. Марио 0 грамма. Чӣ фикр дорӣ? Хай акай ма победа рагири Марио? даже ҳамон одамое ки бовар надоштанд аммо қоил шиданда ба кори кардагиш марам гуфтам метавонам ба сари баланд ки аммо акай ма бридагия ду дафарам зуд карда буд, ду дафарам брида буд, ин дафарам брид. Гап нест. Хуш омадӣ ба офиси мо майдони батл. Мақсадай омадан пурсидан ба фикрам дига шарт нестаям. Касе мебиям мегӯ мақсадай омадан ами батлай ба фикрам. Ма ака инами 7 октябр буд я батл карда будам қатъи гари охирон батлам ба ака ба хосия омадам ма бигем пишти дига батла пишти реп нашидем кам дига ба гуфтам ки ҳаминҷа фаҳмидам ки ҷашда видео батл дар эптиҷи буд не ки ма видео батл да завқ надорам хидм ба хидм давона ҷанг мекунам намешав хали гуфтам биём ам хел рӯ ба рӯ чӣ хеле ки як чизи дар дилам акам будаги аку амура ма зинда кардам да мегӯм зинда кунам ва он ба хосия омадам пештон визиф додиан чанд кас визиф додай баъд ҳамунҷа якша гуфтум хай видеоша тамошо кардем Эверест тиҷи авика кия Эверест тиҷи авик вай визифи Макс 98 қабул кунӣ омаду ба гуфт ки хай агар Макс 98 қабул накунад ягон кас қабул кунад. инам олдскула визиф надоша Нею муҳтарам подписчикои канали мо хоҳиш карда буданд ки касе мебиёяд маҳорати хича нишон диҳад не ки нашод ту ма гуфтаниям ки подписчикои муҳтарам шояд бисёриё и бачаро бишносен и чандта батл кардагия метавонен маҳоратша дар дига батлош бинен. Барои ҳамин шарт нест ки тира ягон чи айти ягон чи хоҳиш кунем да мақсад. ба ака як чиз дига ки ами касе ки ман мегӯм касе ки тамошо мекунад мақсад кадоме намедонад дар ҳамин ютуб бизане меброра батломона тамошо куне хали ё ки касе ки боварӣ надорад ҳамун рӯз биёя ма як чизе мекунам ки иҷа версус батлай элм батлай иҷа ма як чизе мекунам ки дар версус ма айхидам 100% боварӣ дорум ами дар версус любой репер қатӣ мебром минус қатӣ ма у дафъа қатӣ акон биромадам ма мехостам қатӣ акон кунам не ки нашид минус қатӣ биромадам ма уҷа минусе ки ма хидам тайёр набудам ба он минус биромадам хатогиён бисёр шид 100% ма ягон чи гуфтанӣ нестам дар батл мақсад версус қатӣ любойш биёя ма оли қатӣ аввал қатӣ мебром ва бо миён бо далши визифора қабул мекунем оста ё визиф метем бо одамои мехостагӣ дар плани ма дига кас буд асосан не ки омадам иҷа дар он намеша бо аяк сар кунем гап нест. Видеота дар канал меброрем авик бина мебиёя қабул мекуна намекуна визиф додагия хай агар қабул кунад кӯшиш мекунем ба рӯзои наздик батли шуморо ира то омадани ура хе намешавад ки ё зангш бизани сразу гишаки не ака вай биёя бо мақсад я видеоша бо просмотр бигирам охи девуна бачако ҳамҷа майдони батлай боварӣ дорам ки ба наздикӣ батлои зур мешавад батлго барое ки версусаи дар версус нигоҳ ки марио стёпа искандар хун надорад ма ба чени уворам намешам не ки як чизе мекунам ки ҳамин ба ҳамун равияи ҳамо туғри бигирад ма пешакӣ мегӯм ки хали ма дар бисёр факт ба мекунам ма мақсад и чизи май хоби май ма дар инстаграм дар ютуб приколи чизо мекунам айва ки барои ҳамун хандондани вой гап не саломат бошӣ кӯшиш мекунем ки ба наздиктарин батле ки мо мезгаронем моҳи апрелда ҳамун рӯзода туғриш кунем. як бор дигар раҳмат. интизор мешем Эверест тиҷи авика. аввал шумо да ака раҳмат ки батла дар наздикӣ мондаестед чӣ қамаш дани доштум сухан ма нашкаси ҳазор раҳмат ака элн саломат бош зинда бошӣ бачако дурен дар канал подписатсия кунед раҳмат.